сайри олам, нигоҳе ба мавзӯъҳои таърихии ҷаҳон. сайри олам, назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. сайри олам, тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. сайри олам, нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. сайри олам, муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. сайри олам, назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи сайри олам ҳар рӯзи душанбе бо меҳрона разоқзода аз радиои Тоҷикистон пазиро бошед. юнонро аксар вақт гавҳораи аврупо меноманд. маҳз дар ҳамин ҷо театр, бозиҳои олимпӣ, фалсафа, тарихнигорӣ, риёзиёт, физика ва демократия ба вуҷуд омадааст. ҳамасола аз ин кишвари офтобӣ зиёда аз 30 миллион сайёҳ дидан менамоянд, ки назар ба аҳолии худи кишвар 2 баробар бештар аст. дуруд мегӯем ба кулли онҳое ки айни замон ба радиои Тоҷикистон пайвастанду моро мешунаванд. инак боз бо гузашти ҳафтае бо барномаи сайри олам меҳмони кошонаҳои шумо гардидаем. ин дафъа ҳамроҳи шумо ба ана ҳамин кишвари офтобӣ сафар хоҳем карду дар борааш маълумотҳои зиёд дарёфт хоҳем намуд. омода ҳастед? пас меравем. юнон яке аз қадимтарин кишварҳои дунё буда дар аврупои ҷанубӣ дар ҷануби нимҷазираи Балкан ҷойгир гаштааст. он дар шимолуғарб бо Албания, дар шимол бо Македонияи Шимоливу Булғористон ва дар шимолу шарқ бо Туркия ҳамсарҳад аст. ин мамлакатро дар шарқ баҳри Эгей, дар ғарб баҳри Иония ва дар ҷануб баҳри Миёназамин ва Крита иҳота карданд. масоҳаташ 132,957 километри квадратӣ буда аз ин ҷиҳат дар ҷаҳон ҷойи 95-умро ишғол мекунад. аҳолии Юнон зиёда аз 10 миллион нафар мебошад. забони расмияш забони юнонӣ аст. пойтахташ шаҳри Афина буда шаҳрҳои машҳуртаринаш Салоники, Патрас, Ираклион ва Лариса ба шумор мераванд. воҳиди пулияш бошад евро мебошад. бахши маълумоти аҷиб. дар юнон тақрибан 6000 ҷазира мавҷуд аст, аммо танҳо дар 227 онҳо одамон зиндагӣ мекунанд. машҳуртарин ҷазираҳои Юнон, Крит, Родос ва Санторини мебошанд. юнон пас аз Италия ва Испания сеюмину бузургтарин истеҳсолкунандаи зайтун дар ҷаҳон аст, ки ҳар сол тақрибан 2,3 миллион тонна зайтун истеҳсол мекунад. дар ин ҷо тӯли зиёда аз 3000 сол дарахтони зайтун парвариш карда мешаванд. баъзе дарахтон ба сину солашон нигоҳ накарда ҳамвора ин ҷо мева медиҳанд. оё медонистед, ки аввалин бозиҳои олимпӣ соли 776 дар юнони қадим баргузор шуданд? 80% масоҳати юнонро кӯҳҳо ва нисфи ҳудуди онро ҷангалҳо ташкил медиҳанд. тибқи иттилои сомонаи расмии сайёҳии давлат, юнон яке аз баландтарин кишварҳои кӯҳистонии аврупо мебошад. зиёда аз 40% аҳолии юнон дар пойтахти давлат зиндагӣ мекунанд. юнон тақрибан 7% мармари ҷаҳонро истеҳсол мекунад. юнонӣ яке аз қадимтарин забонҳои ҷаҳон аст. он зиёда аз 4000 сол истифода мешавад ва забони расмии кишвари юнон боқӣ мондааст. кӯҳи олимп дар юнон баландтарин кӯҳ ба ҳисоб меравад. қуллаи баландтарини ин кӯҳ Митикас буда баландии он аз сатҳи баҳр 2917 метр аст. юнон кишвари офтобии аврупо аст, ки соле зиёда аз 250 рӯз дар ин кишвар офтоб тулӯ мекунад. дар кишвари юнон осорхонаҳои археологӣ назар ба тамоми кишварҳои дунё зиёданд. ҷазираи Крит бузургтарин ва сераҳолитарин ҷазираи юнон аст, ки масоҳаташ 8336 километри квадратӣ мебошад. бузургтарин шаҳри юнон пойтахти 700-солааш Афина мебошад, ки шумораи аҳолии он тақрибан 3,5 миллион нафарро ташкил медиҳад. дар кишвари юнони қадим 18 сомонаи мероси умумии ҷаҳонии ЮНЕСКО ҷойгир гаштааст.
оё медонед Юнон аз рӯи давомнокии умри аҳолиаш дар ҷаҳон ҷои 26-умро ишғол мекунад. ин ҷо давомнокии миёнаи умри занон 82 сол ва барои мардон 77 сол муайян гардидааст. пули юнонӣ драхма 2650 сол дар ин мамлакат дар муомилот буд ва танҳо соли 2002 ба евро иваз карда шуд. алифбои юнонӣ яке аз қадимтарин алифбоҳои ҷаҳон аст. он дар асри 8 пеш аз милод пайдо шудааст. бахши мову онҷо. дар таърихи башарият робитаҳои байни миллатҳо ҳамеша нақши муҳим бозидааст. муносибатҳои дӯстона ва ҳамкории кишварҳо метавонанд на танҳо иқтисодиёт ва сиёсати онҳоро рушд диҳанд, балки фарҳангҳо ва анъанаҳоро низ ба ҳам оваранд. бо ҳамин мақсад кишвари мо Тоҷикистон ва ҷумҳурии Юнон, ду кишвари дорои таърих ва тамаддуни қадима, дар роҳи ҳамкориҳои судманд қадамҳои устувор мегузоранд. муносибатҳои дипломатӣ миёни ҷумҳурии мо ва ҷумҳурии Юнон 22 июни соли 1992 барқарор шудааст. аз ҳамон замон инҷониб робитаҳои дуҷониба дар соҳаҳои гуногун аз ҷумла сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ тадриҷан рушд мекунанд. Тоҷикистон ва Юнон дар доираи созмонҳои байналмилалӣ ва мисли Созмони Милали Муттаҳид ҳамкории наздик доранд. Юнон ҳамчун кишвари узви Иттиҳоди Аврупо барои мо дар раванди дипломатӣ ва ҳамкориҳои байналмилалӣ нақши муҳим мебозад. ҳамкориҳои байналмилалӣ мисли пули робитасозиест, ки миллатҳоро ба ҳам мепайвандад ва барои рушди ҳамдигарӣ замина мегузорад. тамаддуни бой, таҷрибаи ғании таърихӣ ва манфиатҳои муштарак миёни мову кишвари Юнони қадим метавонад омили таҳкими робитаҳои дуҷониба гардад. шунавандагони гиромӣ, бо ҳамин ин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи сайри олам. масъули барнома бо шумо будем ман муҳаррир ва ровӣ Меҳрона Разолзода, коргардон Илҳом Кенҷаев. то барномаҳои баъдӣ тансиҳату хонаобод бошед.